дӯстони азиз, ина бозори Корвона ҳаму ҷое ки вая пирсиден маку чӣ хе даромаданаш фаҳмонед. ҷое ки ҳам пасудое ки 1001 майда чӯйда барои хона ҳай Корвонда инак нишон метум ҳафтум дарвоза. Ина даромадгоҳ и тараф ай тарафи Корвон Сити ай. Инам Корвон Ситиро диден ай ми тараф пажарка ай бо рост миёин ай тарафи ами Корвон Сити инамҷа ҳафтум дарвоза ай. Ина ҳамиҷа қати медрои. Ман нишон метиём. Напротивш духтаро ина и ай. Олами қандилҳо, пардаҳои туркӣ ҳами напротиви вай дарвозаи ҳафтум. ҳафтум дарвоза да медроен духтаро инам херост меравен баъд мегарден ана мисл охирон рядаш ряди пардаҳо мешавад духтаро охирон рядаш қати ма осонтар метонам фаҳмонда меша ба дигари рядшам биравӣ ма ба и ряд мефаҳмонам инам хел рост то охирша меравен даҳум рядай ҳамиҷа инха рост рафтан мегирен охирон ҷои дузандуҳои пардадуз мешава бинен инамҷа дузандуҳо шитагиян инам хеле бо рост бо боло меравен то охири ҳамиҷа тамом шудана аллакай ҷои пасудаҳо маълума ина бинен уже ҳама медона иҷа ҷои пасудаҳояй бисёриҳо занҳо ҳамиҷа мебиён пасудахарӣ аптови ҷои пасудаҳояй анам хел раҳи калон мешава дутарафа пасудаҳо шумо то охирша меравен иҷада раҳ ду тақсим меша духтаро бо анами раҳи майдаш қати ӯ раҳш калонтарай анами дасти рост будаги раҳш қати то охирша мерен духтаро охирон ҷо ами швабра чизошон маълумай нами ҷое ки ма гуфтагӣ азиз кадоме ки мехоҳа ки пул кор куна зиндагиша дигаргун куна ай ҳами беҳуда телефон нигоҳ кунӣ интернет барои на танҳо вақти хита гузарондана интернет барои пул кор карданам ҳастай духтаро мешава вақти шуда намедонистам одамо ҳами хел вақта мегузарондан ҳозир мо метонем ки бо воситаи ҳами интернет зиндагимона дигаргун кунем ҳар моҳа маоши худмона бигирем ҳар рӯза кормона пеш барем коре ҳаст ки дар интернет вақти муайян надорад ҳам хонада нишастагӣ ҳам метони кор кунӣ ай ҳами бекорӣ одам касалам мешава фикр мекуна бисёр ма барои шумо як ширкати кареягӣ номери яка барои шумо тавсия медиҳем духтаро ҳар моҳ шумо харид намекунед пул вложений намекунед дар 6 моҳ як бор харид мекунед структураи хутона месозен танҳо ду одам ами ягон шиноси хутона мебурен қайт ҳамроҳ дар таги хутон кор мекуна маоши ҳар моҳара мегирен чизе ки дар ин ширкат ҳастай духтаро барое ки хутон харидорӣ кунед барои нами кремо барои маршинка барои донача доғи рӯй ҳар хел касалҳои пӯст ҳамаш дар мазо ҳастай барои мӯи сара бақувват кардан иммунитета бақувват кардан витаминҳо ҳастай шампунои нағз ҳастай барои мӯи сар шумо метонед харидорӣ кунед як бор дар 6 моҳ регистратсия кунед рақамҳое ки дар рӯи экран мондагиам нависен ҳамсӯҳбат шавен шуморо ҳамаи кора обученияша бесплатна мефаҳмонанд кора пеш мебарен. ассалому алайкум дӯстони азиз апа хоҳарон ва модарони меҳрубон имрӯз хостам шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват кунам дар ширкати атомӣ бениҳоят кор осон аст бале шахси худ намесозад ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем дар ширкати атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам ширкати атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст ширкати атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати маҳсулотош бо сифатай номери 1 дар ҷаҳонай муроҷиат кунен кор кунен ина духтаро бо омадам амуҷора ина сиёмкаша мондум чӣ хел даромадша чӣ хел медарои тарафи ки ҷо мерай ҳамаша фаҳмондам ина хеле овардиам борои нав борошонда ин хел ланчбоксай ланчбоксо барои кӯдакон мактабравишон ина иш ранги термосай дурнаш нержавикай гарма как авқота нигоҳ медора ба резинови як кришкаш маҳкам меша умуман ози набинен ай пеш ҳаво намедрояш ина бинен ланчбоксай ана иш камта бо калонтаракай ишам беҳад хушрӯай қошиқ дора қошиқча вилкачаш қати баъдан нархош иш 60 сомон духтаро иш 50 сомон иш бо қошиқча вилкача доштай ана иёш нав омадай контейнерои сетага сета дарунаш дадора калон майда
качествашам беҳад хубай. 6 сомон, 6 сомон нархаш. байни хали приправагирак омада як тага отдельно мемонӣ. Ё чанде нархаш? 20 сомон. Ина духтаро сифатш хубай. Иями пластмассаш хушрӯай. Намиха мекшои бо қушқчача дора пеши аму чида мемонен ҷо намегира як тагашай. Анай се тага комплектчам ҳастай. Ина хали стиральни омадай духтаро майда ҳакай барои наскишувӣ. Ҳам инами чизое ки як та майдача дори стиральни калона гирон намекунӣ. Детски либосако ҳам қахушручай мада маҳқул шудак 230 сомон бо ҷамъ меша. Ина резина иҷаш ҷамъ меша майдак дар ягон ҷо мемонӣ ҷора намегира. Ина бинед нехе мекунед инами қад мешавад. Ина бо сушилка дора дрнаш сушилкаш қоқ мекуна либоса. ози чанд намудай нишон метиҳам. Ина сушилка дора и ҷорам намегира ба качестваш хушрӯай сифатш нағзай. Ина бинед хела либос мебурдай. баъд ҷада бо калонаш ҳастай бо калонтарша овардиян иҷада даже либос мешӯӣ ҳамаи чӣ мешӯӣ бо инаи бо камта бо майдатараш се размери хушрӯ ишам аҷоибот ишам ҷамъ меша ҳеҷ ҷора намегира. иш духтаро 450 сомон иш 650 сомон бо савдо мекунанд. биёен харидорӣ кунед бо арзон мекунанд. номерошон дар рӯи экран мондагиай. сифатш мада маҳқул шуд духтаро ира бинед чӣ хушрӯй. Дига цветош ҳам ҳастай. Чанд расветка дора. Иш бо майда ҳакай. Ина мехи. Ина хали қошуқмона говардиян. Хушрӯ. Ина хе размериш туғри мегирада дар даруни ҳами чиз. Кухни гарнитура шкафуш 50 сомон. Инам хали чизе ки ман нишон додам. Айям айҳамиёда ҳастай ҳоям доранд биёен харидорӣ кунед. ира сифатш ганда хушрӯ ғавси хушрӯ ба қувват. инами чизое ки фақат барои шумо навор мекунем чизои беҳтарин доранд. ҳамаи чизе ки мехоҳен ҳастай. ина мӯи ки капучинатре ки ма гуфтум доранд духтаро биёен аллакай омада духтаро харидорӣ кардестиям. ина халира барои шумо нишон тиём. иҷа пакет мемонанд дарунашда иҷашда самаклеюши чӣ дора да кафел мезанӣ да ҳами кухнида пакетҳои хонара ҳамаша да ҳами медозӣ як татак истифода бурдан мегирӣ ҷора намегира беҳад чизи даркорияй. тамоми чизе ки дар инҷа мебинед духтаро ҳамаш барои рӯзғора. духтаро инаи модело омадай расветкош бисёрай сирхам ҳастай. чанд намуд дора 90 сомон ки ин нарх да ҳиҷ ҷо нестай беҳад арзон. ира бинен чанд чиз дора приборош бисёрай 12 прибор доштай. тамоми чизе ки кухнида даркорай барои занако 90 сом арзон ба худомаи хали нарха надида будум ягон ҷода. инаи халиош ҳастай калонош ҳастай бо инаи шабинен нержавикай чихе сифатш хушрӯай бисёр чиз дора. чизе ки даркорай то номерошонда муроҷиат кунен. тахтача дора и наборушда корчоша бинен и бисёр чиз дора. наборуш калонай қайчича ҳамаи чӣ дора барои кухни. ирам бисёр чӣ дора духтаро ҳамаи чизи даркорӣ ҳастай дарунашда. муроҷиат кунен омада харидорӣ кунен. духтаро инами кафемолкае ки удаф нишон додам айҳами ма гирифтам фирмаш аршияй беҳад зурай. инамие ки паравои утика нишонтон додам чихел мекунанд диден чихел хушрӯай 100% мекунад бо ҳам арзонай и 280 сомонай. имина айҳами ма гирифтам нишон додам доранд беҳад хушрӯай. ай иран аҷоиботай распаковкаша нишон метиҳам. баъд айни намучам доранд 220 сомонаш. ишам хушрӯай ё ҳама фирмаи аршияй. баъд бо калоноша нишон дода будам. на калонош кадоме ки хай ҷо надора майдооша гирен кадоме ки ҷо дорен калонша. бисёр чӣ доранд. ина ҳамаи тифалошам ҳастай. чизе ки мехоҳед дар иҷа ёфта метонед. духтаро ози ман распаковка мекунам. чизе ки ман мехостам инами чӣ буд кафемолка буд. мада бисёр сахарни пудра пухтупазом истифода мебарам. чизе ки ай хитай тезда мекунӣ чанд қай даркорай сахарни пудра худат тайёр мекунӣ бо вақти свежи дигарай дар ҳами тестаи песочни хушрӯ мечаспа.
ай худат сахарни пудра тайёр кунӣ бе ҳар чиз дар корӣ буд ма пешинаш ҳамон нишон медиҳем ки як бор истифода бурдагӣ да сӯхтагӣ вай фирма арзон буд и фирма дубайст ки ҳам нархшам нормальния баъд чизи наст қимат бе ҳимат мегӯянд қимат бе иллат мегӯянд ҳам халие духтаро ма барои ҳамин нақша гирифтум ози мекушом нишон метиҳем истифода мебарем бинем ина духтаро кушодест ҳамша мекушом ози нишон метиҳем лекин вай шакара як рӯз дига заданша барои ки ма даруни ира мешум тоза мекунам мемонамша ки қоқ шава баъд ягон рӯз пешаи ягон песочни пичони тайёр кардам барои шумо навор мекунам чӣ хел сахарни пудрара мезана чӣ хел ҳами шакара мезана орд борӣ мекуна бе ҳар чизи хубай духтаро ҳатто бинен коркунишам чӣ хел нағзай ози нишон метиҳем нағз кор мекарда иҷада бо нишон додаги чиза мезана не только кофера мисол сахарни пудрара бо чанд чизи дигарам мезадай ҳама калон ба як кардан бисёр чиза мекунен бисёр шакара мезанен сахарни пудра як бор мекунен мемонен хела мебара чизе ки мада маъқул ба духтаро барои шумо тавсия медиҳам ки ина номерошонам мемонам доставкам доранд кадоме ки ина раҳшам нишон додам адресшам гуфтам ай пеш равен харидорӣ кунен ин нархе ки ё мефурӯшанд ё аптовияй ба нархи иё дар ҳеҷ ҷо ман надидам ма агар маъқул намебуд мисол ҳарчи намехаридам ма бинен ҳамаи чизои хонама ба аз ҳаминҷа харидорӣ кардистам нархош маъқул шуд то дигарорам рафта харидестиан суратоша роӣ мекунанд бе ҳар чизои дар кория ида пакет мегирем духтаро ман якта ҳами шкафчаи кашкашаки ҳами вая кухни гарнитура полностью пакет кардагим ман ҳамиёро оли ҳамаша тах карда дар ҳами ягон ҷои наздика кушидам мемонам ки мада осон шава пакетҳоро дар даруни ҳамӣ мемонам як шкафи ма холӣ мешава бинен иҷода ман халие бо вай харидам барои рамиз бе ҳар чизи нағз духтаро ина михел жид ки миладам нағзе барои ванада монен барои кухнида барои нами средствои посудашӯӣ бе ҳар чизи бачени дил ма гирифтам баъд дигар рамиза дар пеши умивальник намемонем духтаро баъди бо кора чӣ хел осон мекунад духтаро вақте ки ҳами тез средствара мегирем дар губка ҳамхе як бор зер мекунӣ буромадан мегира бинен чӣ хел осон кора мекунад тез посуда мешӯӣ кора мекунӣ ҳами кухнида коро тез тамом мешава инаи духтаро кофемолкае ки ма як бор истифода бурдагим сӯхтагие барои ҳамин шумо да нишон метиҳам ма камтарак шакара бозадам ҳамихе бӯи сӯхтагӣ бировар и аллакай сӯхтагиеро бояд ма мепартофтам ба хостам ки аввал шумо да як бор нишон диҳам ки ина михали намуд ҳеҷ вақт нахарем пултона ҳайфам накунем чизе ки ма ҳамира бинем шумо да нишон надодам харидагима вақте ки гуфтам истифода барам нағз боша нишонтон битиён раҳмат духтаро барои дастгиритон барои комментариҳои хуб саломат бошен ки бо мо ҳастен худованд дар куҷое набоша нигаҳбонтон боша чизе ки ма истифода бурдум нашуд амира ма рекомендовать намекунам барое ки уқа чизеам набуда пула ҳайф накунен ай аршиям бо истифода бурданшам нишон метиҳам лекин маълумай ки бе ҳар чизи нағзай оригинал аз коробкашам маълумай аз ҳами качествашам аллакай аз видшам маълумай шумо ҳам ҳеҷ вақт хато накунен чизои гуфтагимара саве додагима харен бе ҳар чизи на и бародара гуфтам ки савдогара ки вақте ки ма подписчикома мегӯм аз номи канали ма скидкашон ки чизе ки мегиранд номерошона дар рӯи экран ози мемонам аз номи канали ма гап занеша кадоме ки наметона рафта доставкарам доранд доставка мекунандтон шумо намебуроен ай хона вақтона сарф намекунед дар хона мешинед чизе мехостагитона ҳамаи чиз доранд доставка мекунандтон саломат бошед